бинандагони арҷманд мо бармегардем ба варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб ва гузориши мустақими худро аз ҷараёни бозӣ бо иштироки дастаҳои Равшан ва Хатлон идома медиҳем, ки дар доираи ҳафтаи шашуми рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд. Бо шурӯи қисми дуюми рақобат тавре шумо шоҳид шудед, яку якбора дар ҳайати дастаи Равшан 4 тағйирот ба вуқӯъ мепайвандад ва ин ҳам барои он албатта роҳандозӣ шуд, ки аз натиҷаи даста дар қисми якум ва бозии ин тим сармураббӣ албатта комилан норозӣ аст ва хост тавассути гӯем ворид кардани чеҳраҳои дигар бозии дастаашро дар қисми дуюм дигаргун кунад. бинандагони арҷманд, акнун мо гузориши худро аз ҷараёни бозӣ бо иштироки дастаҳои мазкур идома медиҳем ва биёед сараввал ба ҳайъатҳо назар андозем бо дар назар дошти он тағйиротҳое ки болотар сурат гирифт. Аз дастаи мизбон Равшан шурӯъ мекунем ва дарвозабон Рустам Ризоев аз футболбозоне ки дар хатти дифоъ мебошанд Ҳасан Рустамов, инчунин Бенҷамин Асамоа, хуб Абдураҳмон Нозимов дар хатти ним муҳофиза бозӣ карда истодааст ва дар хатти ним муҳофиза инчунин Сафаралӣ Каримов боқӣ монд ҳамроҳи ҳамдастҳои дигараш ва аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳамон тавре ки шумо шоҳид шудед Зокирҷон Абдулҳаев таҳти рақами 9, рақами 18 Эфа Кингсли Осей, рақами 7 Амирҷони Фаррухзод ва рақами 10 Анвар Муродов ба майдон баромаданд, ки онҳо мутаносибан Аваз Қамчинов, хуб Кароматулло Саидов ва боз Саидамири Саидаҳмад ва футболбози дигарро иваз карданд. Хуб сармураббии даста Ғайрат Алӣ Мираҳмадов аст. Тари ҷойгӯшавии футболбозон дар майдон бошад 4-4-2 буд. Мумкин аст дар қисми дуюм мо каме дигаргуниҳоро дар ин замина ҳам бубинем. хуб дар мавриди ҳайати дастаи Равшани Кӯлоб акнун барои шумо гуфтам. Акнун биёед ба ҳайати дастаи меҳмон таваҷҷӯҳ кунем. Инҷо ягон тағйирот нест. Куае Готсон дар хатти дарвоза, футболбозони хатти дифоъ Равшан Азизов, Муҳаммаҷон Насков, Хушбахт Миров ва Саид Шоҳбозоров мебошанд. Дар хатти ним муҳофиза Фирдавс Алиназаров, Сорбон Афғонов, Тоирҷон Тағоизода ва Худойдод Узоқов бозӣ мекунанд. Дар хатти ҳуҷум бошад Сунатулло Исмоилов бо ҳамроҳии Нуриддин Ҳамроқулов қарор дорад. Сармураббии даста Аслиддин Ҳабибуллоев аст. ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан. Амирҷони Фаррухзод хело ҳам фаъол аст бо омадани худ ба майдон ва ин футболбоз умуман дар бозии қаблӣ ҳам ки ҳунарнамоӣ карда буд, аз ҳар ҷиҳат фаъол будани худро дар майдон дар ҷараёни бозиҳо нишон медод. махсусан дар рақобат бар муқобили дастаи Хуҷанд мо ин ҳунарнамоии хуби футболбози мазкурро дида будем. онҳое ки натавонистанд қисми аввали бозиро тамошо кунанд, ман ёдовар мешавам ки аз нигоҳи ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок футболбозони Хатлон каму беш бартарӣ доштанд назар ба ҳариф, ҳарчанд аз нигоҳи идора кардани тӯб ва гӯем ташкил кардани ҳуҷумҳо Равшан пешсаф менамуд. Дар қисми якум ягона гол дар дақиқаи 17 зада шуд, онам аз аут вақте Фирдавс Алиназаров тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ партоб кард. мо дидем ки чӣ гуна аз имконияти Худойдод истифода бурд. ҳоло фурсати хуб аст барои ба ҳуҷум гузаштан. бубинед чӣ гуна Эфа Кингсли талош карда истодааст. инҷо ду футболбози дастаи Равшан ба ҳам халал расониданд, дар натиҷа тӯб аз майдон берун карда мешавад. Холмурод Назаров борза дар маркази майдон, ҳоло имконият ҳаст ва зуд футболбозони Хатлон ин вазъиятҳоро бартараф мекунанд. Равшан хело фаъол шуд, бозиаш дар қисми дуюм дигаргуна ба чашм мерасад, аммо ҳоло дар гӯем ба вуҷуд овардани вазъиятҳои воқеан хуби голзанӣ чандон муваффақ нестанд.
аксулуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи Хатлон ва дар ин лаҳза ҷи тавро мебинед ба Тоҳирҷон Тағоизода иҷозат дода нашуд ки ин ҳуҷумро идома диҳад. ҳуҷуми футболбозони Равшан, партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо дарвозабон дар ин лаҳза зуд тавонист тӯбро ба даст гирад ва бо ҳамин ҳуҷум бартараф мешавад. бори дигар метавонед бубинед Анвар Муродов ва партоби тӯб аз ҷониби ин футболбоз дар лаҳзаи қаблӣ дида шуд ва бо ҳамин ин вазъияти ба вуҷуд омада бартараф гардид. Сорбон Афғонов бо тӯб, зарбаи ӯро мебинем ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун мешавад. Гузаришаш бисёр ҳам хуб буд, аммо зарба каме рост ҷониби дарвозаи ҳариф нарафт. дар қисми якум ишораҳо кардаем ки агар Равшан бо қувваи зиёд ба ҳуҷум равад, пас баргаштан ба хатти дифоъ каме мушкил мешавад ва Хатлон тавассути аксулҳуҷумҳо кӯшиш мекунад аз ин мавқеъҳои озод монда истифода барад. Сунатулло Исмоилов ҳаракати бисёр ҳам хуби ӯ, аммо пасе ки ба ҳамдасташ давом кард то ба суроғи дар кори рафта нарасид. Сафарали Каримов пас ба канор, идомаи ҳуҷумро мебинем. ҳоло боз ҳам бо иштироки Шодиҷон Муродов акнун дигар бора фурсати зарбазанӣ мумкин буд пайдо шавад, лек худи футболбозони дастаи Равшан то ҷое ба ҳам халал расониданд. Амирҷони Фаррухзод бисёр ҳам гузариши хуб, лек паси баъдӣ ба суроғи зарурӣ рафта нарасид. Афсайд ҳоло Нуриддин Амроқулов дар ҳолати ғайрибозӣ буд, аз ин хотир рафти ҳуҷуми футболбозони дастаи Хатлон манъ карда мешавад. Каримов бо тӯб, идомаи ҳуҷумро мебинем тавассути канори рост. Боз ҳам партоби тӯб аз ҷониби Амирҷони Фаррухзод ва чӣ гуна дар ин лаҳза акнун муҳофизатгарони Хатлон кӯшиш карда ин ҳолатро бартараф кунанд, ҳарчанд дарвозабон ҳам ба самти тӯб меҷаҳид ва норӯзигии Куае Готсон аз ҳамдастҳояш маҳз ба ҳамин чиз рабт дорад. Хушбахт Миров тавонист хавфу хатарро аз дохили ҷаримагоҳ берун кунад, аммо зарбаи кунҷӣ ва як имконияти дигар чӣ тавре мебинед, довар ишора мекунад ки боз ҳам зарбаи кунҷӣ аст ва фишорро то рафт футболбозони дастаи Равшан зиёд карда истоданд. Бозигарон ҳам аз мухлисон ҳамин чизро талаб мекунанд. Як имконияти дигар ҳоло метавонад ба вуқӯъ пайвандад. фурсати зарбазанӣ нест, акнун зарбаро мебинем ва дарвозабон чӣ гуна сейви олӣ буд аз ҷониби Куае Готсон. касе бовар надошт ки ӯ метавонад ин лаҳза зарбаро бартараф кунад, аммо аз ӯда ин кор баромад ва Куае Готсон инҷо ҳам маҳорати баланди худро нишон медиҳад. бори дигар метавонед бубинед ин зарбаи задаи Анвар Муродовро ки дар ин лаҳза воқеан ҳам зарбаи хавфноке иҷро кард легионери дастаи Равшан, аммо дарвозабон аз ӯ дида боз ҳам маҳорати беҳтар нишон дод. оғози қисми дуюми бозӣ пурра зери бартари футболбозони Равшан сипарӣ мешавад. ба истиснои ҳамон як аксулҳуҷуме ки мо шумо дидем, дигар ҳама имкониятҳо бо иштироки футболбозони дастаи мазкур буд. як фурсати дигари хуб ҳоло мумкин аст ба вуҷуд ояд, аммо на. сари вақт Равшан Азизов аз ӯдаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. ҷои эътирози мухлисонро ҳам шумо метавонед бубинед ва онҳо акнун худро идора карда наметавонанд, вале гап дар сари ин аст ки ҳангоми мубориза барои тӯб Фирдавс Алиназаров нисбат ба ҳариф каме дағалӣ кард ва ин чизро нодида гирифтан ҳам зарур нест. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи мизбон. ба ҳар ҳол қоида вайронкуниро Амирҷон Хоркашев ба эътибор гирифт. дувари марказ Каримов, партоби навбатии тӯб аз ҷониби ӯ. ин вазъият ҳоло бартараф мешавад ва дар ин байни як футболбози дастаи Хатлон каме осеб бардоштааст, аз ин хотир ҳоло ба ӯ ёрии тиббӣ мерасонанд ва танҳо баъд аз ин бозӣ идома ёфтанаш мумкин аст. бед бубинем ҳолати ба вуҷуд омадаро.
بعد از اون که توپ رو زده از میدان بیرون کرد فردوس علینظرов ممکن هنگام برخورد به زمین کمی پایش آسیب برداشته باشد و معلوم می شود که حالا این وضعیت چندان ساده نیست برای فوتبال بازی مذکور. بازی رو ادامه دادن ممکن. افا کینگسلی در این لحظه اکنون به خطا راه داد، اما همدستایش زود این اشتباه او را جبران کردند. سفرعلی کریمов پرتابی توپ از سوی او به نتیجه و اوت به فایده دسته میزبان. سلسله هجوم‌های پای در هم روشن اگر ادامه یابند حتما آنها میتوانند به دروازه خطلان راه پیدا کنند. خطلان باشد کوشش کرده است در هر یک لحظه برای خود مناسب بازی رو آرام کند و چند لحظه هم باشد خوف و خطر را از نزد دروازه خود دور نماید. این برای کمی به خود آمدن محافظتگران کمک میرساند. بازم فردوس علینظرов در این لحظه کمی از پایش شاید آسیب برداشته است و از جای خود بالا میشود. برای بازی رو ادامه دادن میتواند فردوس. اوت با فایده دسته مهمان است. نه اکنون هجومی فوتبال بازی دسته خطلان ببرار جنبست میشد به اون خاطر که سوربان افغانوف در لحظه نه چندان مشکلی توپ رو از میدان بیرون کرد. البته در عرفه بازی‌های جام کنفدراسیون فوتبال آسیا با دسته روشن ضرور است تا با یک غلبه معتمد با این رقابت‌ها سفربر شود. اما حالا ما در بازی نوبتی دسته دیده شدیم که آنها چگونه امکانیت با وقوع پیوست و فرصت بسیار هم عالی از دست می رود. فارغ بالی دروازه‌بان کوه گاتسون اکنون اینجا باعث بران شد که دسته روشن این گونه امکانیت را پیدا کند. بیاید ببینیم حالتی به وجود آمده را. پرتابی توپ از جانب محافظتگر بنجامین اساموا بود و بعداً هم دسته دیگرش افا کینگسلی اوسی کوشش کرد از این لحظه ضربه زند. هرچند بعد از ضربه ما دیدیم که باز هم یک حالت دیگری همچون خود ویران کنی به چشم میرسد. عبدالرحمن نازیموف پسی او ادامه هجوم رو ببینیم. خیلی هم وضعیتی خوب میتواند با وقوع پیوندد و در این لحظه محافظتگران خطلان باز هم از عهده وظیفه خود میبرایند. یک امکانیت خوب دیگر و چطور میبینید روشن عزیزов این حالت را توانست برطرف کند. روشن در یک گروه با دسته‌های دوردوی از قرقیزستان و اهل از ترکمنستان قرار دارد و این بازی‌ها در منطقه آسیای مرکزی اند که در گروه ای دوئل میشن و میزبان این بازی‌ها البته
шаҳри Бишкек пойтахти Қирғизистон аст ва дордой байси дастаи мизбон албатта бозиро пазироӣ мекунад. Ногуфта намонад ки баргузории рақобатҳо аз 14 май то ба 20 май дар нақш аст ва дар гурӯҳ бозиҳо аз як давр иборатанд, яъне танҳо як маротибагӣ бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ва дастае ки дар гурӯҳ зинаи аввалро ишғол мекунад имкон дорад ки роҳи худро идома диҳад. Абдураҳмон Нозимов инҷо акнун ҳуҷуми футболбозони Равшан бартараф шуд. паси охирин ва ҳалкунанда ба футболбозони дастаи Равшан намерасад. онҳо наздик меоянд, дар гирду атрофи ҷаримагоҳи ҳариф парвона мешаванд, аммо ҳамин партоби охирин намерасид ки ин дафъа чунин ҳолатро мо шумо шоҳид шудем ва акнун зарбаи охирин нарасида истодааст. Ҳасан Рустамов ва партоби тавили тӯб аз ҷониби ӯ дар ин лаҳза хеле хуб дида шуд, аммо футболбозе ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад, Эфа Кингсли Осей наметавонад зарбаи рост равон кунад. 60 дақиқа бозӣ сипарӣ шуд ва ҳисоб 0-1 ҳамоно ба фоидаи дастаи Хатлон аст. қоида вайрон кунӣ аз ҷониби Фирдавс Алиназаров. дувар ин чизро хеле хуб мушоҳида намуд ва зуд рафти бозиро манъ кард. Амирҷони Фаррухзод воқеан ҳам фаъол аст ва бо ин ки ӯ ба майдон баромад, бубинед канори рости хатти ҳуҷуми дастаи Равшан чӣ гуна тағйир ёфт. аксари ҳуҷумҳо тавассути ҳамон канор роҳандозӣ мешаванд. шояд сармураббӣ бо дар назар дошти таҷрибаи кам ва ҷавонии Амирҷони Фаррухзод дар бозиҳои гӯем сипаришуда ӯро аз дақиқаи аввал ба майдон намебарорад, яъне то ҷои эҳтиёт ҳам мекунад ин футболбози худро. тағйирот дар ҳайати дастаи Хатлон ва аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон Жан Гатен баромада истодааст. ӯ ба ҷои Сунатулло Исмоилов бозиро бояд давом диҳад. ҳамлагари марказиро сармураббӣ аз майдон мегирад ва ба ҷояш ним муҳофизатгар ба майдон меояд. хуб, боз ҳам ҳангоми партоби тӯб дар фазо аллакай он аз майдон берун шуда буд ва довар бо дар назар дошти ҳамин омил рафти бозиро манъ карда истодааст. корти зард ба дарвозабони дастаи Хатлон ба Куае Готсон ба хотири оне ки албатта дар ин лаҳзаҳо вақтро кашол медиҳад, довар огоҳӣ дод ва акнун корти зард ҳам нишон медиҳад. дарвозабон тӯли дақиқаҳои баъдӣ баъд аз ин фикр дорам хеле бодиққаттар мешавад ҳангоми амалкарди худ. Алиназаров ба канори чап пас дод. бурза дар маркази майдон босам Равшан Азизов партоби тӯб ба сӯи ӯ. футболбозони Равшан тӯбро соҳиб шуда худ кӯшиш карда истоданд ки ба ҳуҷум гузаранд, аммо аз Эфа Кингсли Осей ба осонӣ тӯбро бозигарони меҳмон гирифтанд. хуб, бо омадани Зокир Абдулхайров дар майдон мо ин футболбозро камтар эҳсос карда истодем, ҳарчанд маҳз ӯ буд ки дар бозӣ бар муқобили Хуҷанд ду давр пештар аз ин дар ҳамин майдон пас аз он ки дар қисми дуюм вориди рақобат шуд хеле хуб дурахшид ва чандин имкониятҳои голсаниро маҳз ӯ ба вуҷуд овард. инҷо зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Равшан аст. акнун футболбозони Хатлон аз қарорҳои довар норозигӣ баён мекунанд. биёед бубинем ки оё воқеан ҳам ҳамин гуна ҳаст ё на. маълум мешавад ки тӯб аз пои Анвар Муродов аз майдон берун шудааст, аммо довар каме беаҳамиятӣ кард дар лаҳзаи қаблӣ. боз зарбаи кунҷӣ штавра мебинед зарбаро дар лаҳзаи қаблӣ футболбози дигари дастаи Равшан албатта иҷро кард ва дар натиҷа баъд аз зарбаи задаи ӯ
боз ҳам тӯб аз майдон берун шуд. пойдавайронкунӣ аз ҷониби Жан Гатен ва довар зуд ба ӯ ҳам корти зард нишон медиҳад. Умуман кортҳои зард дар бозии имрӯза хело зиёд шуданд. Ин чизро аз ибтидо ҳам тахмин кардан мумкин буд, ба он хотире ки аз муҳимияти хосе рақобати имрӯза бархурдор аст. ҳам дерби аст, ҳам дастаҳо мавсимро он қадар хуб шурӯъ накарданд, ҳатман барои натиҷа талош мекунанд. Вале кортҳои зарде ки одатан довар дар ҳамин бозии имрӯз нишон дод, ҳама тақрибан аз рӯи қонун қоида буданд. ба он хотире ки ӯ мехост бо нишон додани кортҳои зард футболбозони ҳар ду дастаро ором кунад ва аз идомаи қоидаситезиҳои баъдӣ боз дорад. охирин тағйирот дар ҳайати дастаи Равшани Кӯлоб ҳам анҷом дода мешавад. аз майдон Муродов Амирҷон гирифта шуд, доктор Шодиҷон Муродов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷояш ба майдон Наврӯз Рустамов баромад таҳти рақами 17. дигар имкони иваз кардани футболбоз дар ҳайати дастаи Равшан боқӣ намонда аст. дар хатлон бейнам чӣ тавре ман болотар ишора карда будам, нимкати бозигарони эҳтиётӣ холӣ аз футболбозони гем зиёд аст. онҷо танҳо номунасаби 4 нафар номнавис шудааст ки яке аз онҳо дарвозабон Шаҳром Исмоилов мебошад. ҳуҷум ҳамоно идома дорад ва дар ин лаҳза довар акнун қоидавайронкуниро ба эътибор мегирад. маълум мешавад ки дар лаҳзаи охир Анвар Муродов хело ҳам дағал бозӣ кард, махсусан ан ҳамин лаҳзае ки ӯ чӣ тавре мебинед ба пои ҳариф зарба ҳам зад. аслан пештар аз ин ҳамчун як ҳолати дағал бозӣ кардани футболбози легионери Равшан дида мешуд, аммо довар бинобар сабаби он ки аввалин шуда ба тӯб футболбози Равшан расиду бозиро давом доданаш мумкин буд, иҷозат дод ки ӯ ҳуҷумро боз ҳам давом диҳад. вале дар лаҳзаи баъдӣ баъд аз қоидавайронкунӣ рафти бозиро ӯ манъ кард. дар варзишгоҳи албатта марказии шаҳри Кӯлоб мо ҳамон муҳите ки солҳои қаблӣ медидем дигар бора эҳсос карда истодем. солҳои охири иштироки дастаи Равшан дар Лигаи олӣ, махсусан солҳои 2015 ва 16 дар ин варзишгоҳ шумораи мухлисон хело ҳам кам буд. ва он шукӯҳ шавомате ки варзишгоҳи Равшан Арена дошт дар солҳои 2011 ва 12 баъдан дар солҳои охири иштироки ин тим дар Лигаи олӣ дида намешуд. ва баъд аз баргашти дигар бораи Равшан мо дида истодем ки ин чиз ҳоло боз дида мешавад ва дастаи Равшан ҳамон яке аз тимҳое аст ки аз ҳама артиши бузурги мухлисонро дору аст. ин чиз яке аз асосҳои муҳим баҳри расидан ба натиҷаҳои мусбӣ махсусан дар бозиҳои хонагӣ барои даста шуда метавонад. Рустамов бо топ, Наврӯз ба канор пас медиҳад, аммо Зокир Абдулхайров имкони аввалин шуда ба топ расиданро надошт дар ҳамон лаҳза. корти зард ба футболбози дастаи Хатлон. Саидшоҳ Бозоров ҳарчанд ба довар хост бифаҳмонад ки онҷо ӯ қасдан ба кашол додани вақт машғул нашуд, аммо довар ба ин фикрҳои ӯ бовар накард. як имконияти дигар ҳоло метавонист ба вуқӯъ пайвандад, аммо зуд Рустам Ризоев аз мавқеи худ берун мешавад ва ин ҳолатро бартараф мекунад. Ҳасан Рустамов, паси ӯ ба Бенҷамин Асамоа, ирсоли тӯб аз ҷониби футболбози мазкур ба дохили ҷаримагон. Наврӯз Рустамов, фурсати бисёр ҳам хуб аст барои ӯ. акнун идомаи ҳуҷумро мебинем, аммо барои Амирҷони Фаррухзод имкони зарбазанӣ пайдо нашуд. ӯро ба таври зарурӣ маҳкам карданд футболбозони Хатлон. то ҳамин лаҳза умуман бозии Хатлон дар хатти дифоъ хело хуб аст. ҳоло Хатлон имкони ба аксул ҳуҷум фирор карданро пайдо мекунад. на, ин вазъиятро Бенҷамин Асамо албатта
зери назорати худ гирифту тавонист бартараф кунад. 10 дақиқаи охир ҷазобият ва шиддатнокие ки дар оғози қисми дуюм дида шуд каме коҳиш ёфт. вале ҳатман ин як оромия аст пеш аз тӯфони навбатӣ ва дастаҳо ҳатман боз дар хатти ҳуҷум махсусан равшан ба чӣ кор қодир будани худро нишон медиҳад. беҳуда ин қадар тағйиротҳои зиёд сурат нагирифт дар ин тим. каримов пасиу идомаи ҳуҷумро мебинем ва боз ҳам ин вазиятро дифогарони хатлон сари вақт бартараф карда истоданд. жангатен муборизаи ӯ бо холмурод назаров бенатиҷа аст. эфа кингсле идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсати бисёр ҳам хуб, партоби туп ва дарвозабон Куае Готсон чӣ гуна албатта ӯ метавонад ба таври бисёр ҳам сареҳ ҳаракат кунад. дар ин лаҳза бубинед чӣ гуна тупро ба даст гирифта. чунин ба назар мерасид ки туп аз ҳама гузашта ба канор меравад, аммо на, Куае Готсон дар ин бора фикри дигар дошт. жангатен каме дар замин хобида буд. шояд кадом ҳолате рух дода буд ки чанд лаҳза пештар аз ин мо он қадар таваҷҷӯҳ накардем, аммо дар ин байн футболбозони дастаи равшан зуд тӯбро ба бозӣ дароварда имконияти хуберо пайдо карданд. беаҳамиятиву фориғболии дастаи хатлон дар хатти дифоъ агар боз чанд дақиқаи дигар идома ёбад, мисле ки мо дар ҳамин ҳолат дидем, пас ин чиз метавонад барои онҳо бисёр гӯем натиҷаҳои манфиро ба бор орад. хатлон дар қисми дуюм умуман аз ҳуҷум кардан даст кашид. ҳамагӣ як ҳуҷуми онҳоро дидем ки зарбаи задаи Сорбон Афғонов буд ва он ҳама аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. ҷо акнун футболбозони дастаи равшан тӯбро боз ба ҳариф баргардонда истоданд. қоидаи бозӣ бошад аз ҷониби Сафаралӣ Каримов вайрон мешавад. вазъияти хавфноки навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи хатлон. агар хотиратон бошад дар қисми якум аз вазъияти стандартӣ, яъне аз зарбаи ҷаримавӣ, чунин як зарбаи хавфнокеро Сунатулло Исмоилов равон карда буд. ҳоло ин футболбоз дар майдон нест, аммо ҳам дастаҳои дигараш кӯшиш мекунанд боз ҳам аз ин имконияти ба вуҷуд омада ҷониби дарвозаи рақиб зарбаи рост равон кунанд. хуб, 4 нафар дар девори дифоӣ ҷойгир мешаванд. ва футболбозони хатлон бошад барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинам. Фирдавс Алиназаров зарба мезанад, туп ба девори дифоӣ расида баргашт, аммо туп ҳамоно дар ихтиёри дастаи меҳмон аст ва бозигарони равшан акнун аз удаи бартараф кардани ҳуҷуми рақиб баромаданд. хело хуб ҳаракат мекунад Эфа Кингслей. қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард ба дифогари дастаи равшан ба хотири оне ки дар лаҳзаи қаблӣ ӯ барқасона нисбати ҳариф қоидаи бозиро вайрон намуд. Бенҷамин Асамоа худро идора карда натавонист, ҳарчанд албатта футболбозони дастаи хатлон ҳам дар ҳамон лаҳза ду маротиба пайдар ҳам қоидаи бозиро вайрон карданд ва ин вокуниши Асамоа аслан гӯем як нав ҷавоб ба қоида вайронкунии футболбозони рақиб буд, вале набояд ба ин тартиб ҷавоб гардонад. довар ҳаст ва ӯ бояд дар ин гуна мавридҳои ҳассос хулосаи худро барорад. Каримов бо туп, партоби туп аз ҷониби ӯ ва ин вазъият бартараф мешавад. дар рақобати гузашта равшан дар ҳамин майдон бар ивази пеналти албатта тавониста буд хуҷандро мағлуб кунад. онҷо ҳам расиши туп ба дасти дифогари дастаи хуҷанд
Самандар Училов боиси таъин шудани пеналти шуд дар қисми дуюм ва баъдан Равшан бо истифода аз он тавонист дар ҳисоб ба пеш барояд. ҳоло як имконияти дигар инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад, аммо берун аз ҷаримагоҳ аст. Берун аз ҷаримагоҳ ишораи қаблӣ ба он буд ки Равшан хело фаъол шуда истодааст ва то рафт фишор меафзояд. Мумкин аст хатлон акнун дар хати дифои худ ба хато роҳ диҳад ва ҳатто чунин қоида вайронкуниҳо берун аз ҷаримагоҳ не балки дар дохили он ҳам сурат бигирад. аз ҳамин сабаб хатлонро зарур аст тӯли дақиқаҳои баъдӣ хело эҳтиёт бошад. бубинед фишори Равшан то рафт ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф наздик шуда истодааст. ин чиз албатта метавонад дастаи меҳмонро дар ҳолати ноговор қарор диҳад. вазъияти стандарти зарбаи бисёрам хуберо иҷро кардан мумкин аст. инҷо рост ҷониби дарвозаи Куае Готсон. биёед бубинем. ба ҳар ҳол дар ҳайати дастаи Равшан ҳам ҳастанд нафароне ки метавонанд аз чунин масофаҳо зарбаи ростро равон кунанд, махсусан Сафаралӣ Каримов. ҳоло тамоми таваҷҷӯҳи мо ба ин лаҳза аст. Каримов зарба мезанад, аммо баландтар. Сорбон Афғонов партоби бисёрам хуби тӯб аз ҷониби ӯ. як зарбаи дигар ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев, аммо Нуриддин Амроқулов дар ин лаҳза албатта аз имконияти доштааш беҳтару хубтар истифода накард. танҳо зарбаи рости ӯро дидем, аммо барои дарвозабони ҳариф ин ягон мушкиле эҷод накард. инҷо ду футболбози хатлон ба ҳам халал мерасонанд. рақиб бошад тайёр аст ба аксулҳуҷуми навбатӣ гузарад. Амирҷони Фаррухзод партоби бисёрам хуб аз ҷониби ӯ, имконияти олӣ ва дарвозабон бартараф мекунад. Эфа Кингсле Осей дар ин лаҳза акнун имкон дошт, аммо ба қадри ин фурсати худ намерасад. гузариши Фаррухзодро бубинед чӣ гуна хуб аст. воқеан ҳам ҷавони бисёр боистеъдод менамояд ин футболбоз ва аз ҳамон лаҳзаи аввале ки дар қисми дуюм вориди майдон шуд, дар аксари ҳуҷумҳо иштироки фаъоли ӯро мо шумо дида истодаем. Холмурод Назаров паси ӯ ба Сафаралӣ Каримов. Зокир Абдулхайров акнун ба канори чап омадааст, аммо ҳеҷ не ки бозии хуби ӯро мо дар қисми дуюм бубинем. Амроқулов бо тӯб. Фирдавс Али Назаров партоби тӯб аз ҷониби ӯ. инҷо дифогарони дастаи Равшан қариб буд ба иштибоҳ роҳ диҳанд, аммо хатои Ҳасан Каримовро ҳамдастааш бартараф кард. Али Назаров аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад. гӯрза инҷо идома дорад. бубинед чӣ гуна фауланд футболбозони хатлон дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф ва чӣ гуна имконият. ҳисоб 2-0 мешавад. Тоҳирҷон Тағойзода дар ин лаҳза ҳамаи мову шуморо моту ҳайрон мекунад. бинандагони арҷманд ва боз ҳам голи футболбозони дастаи хатлон аз куҷо сар зад? аз партоби аут ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф. ин чизро бояд албатта дида бароянд мураббиёни дастаҳои дигар ва ҳангоми бозиҳои баъдии худ бар муқобили хатлон кӯшиш кунанд ки муқобили он истодагарӣ намоянд. аслан Фирдавс Али Назаров дар соли гузашта ҳам хело хуб ҳаракат мекард ва инҷо Тоҳирҷон Тағойзода ва техникаи баланди коркарди тӯб аз ҷониби ин футболбози ҷавон. бозигари мазкур аз ҳайати яке аз дастаҳои лигаи якум ба ҳайати хатлон омад ва аввалин мавсими худро сипарӣ мекунад. бозиҳои бисёр хуби ӯро мо қаблан дида будем, махсусан дар баробари дастаи Душанбе, ҳамчунин дар бозии имрӯза ва инак голи аввалини ӯ зада мешавад.
дар дастаҳои бузург мисли ливерпул ва чанд бошгоҳи муқтадири футболи аврупо мураббиёни хосаеро даъват мекунанд то ин ки чӣ гуна усули дуруст ва беҳтар аз аут ба бозӣ даровардани тӯбро тамрин намоянд ва ин чиз таъсири худро дар натиҷаҳои дастаи мазкур расонид. аммо дар хатлон чунин як футболбозе аст ки ин корро зотан ва табиатан бисёр ҳам хуб иҷро мекунад. инам маҳорати хуб аст бинандагони арҷманд барои футболбозон. акнун ҳисоб боз ҳам бештар ба нафи хатлон шуд. кори равшан тӯли дақиқаҳои баъдӣ боз мушкил мешавад. 10 дақиқаи дигар аз вақти асосӣ боқӣ монд. як ҳолати дигари баҳснок ба ҳар ҳол довар дарвозабони дастаи хатлонро ром мекунад ва ишора мекунад ки бозиро бояд кӯшиш кунанд ки онҳо идома диҳанд. ба равшан ҳам зарур аст қатъи назар аз натиҷае ки ҳоло ҳаст ба худ бовариро гум накунад ва тӯли дақиқаҳои баъдӣ боз ҳам ҳамон тавре ки ҳуҷум мекардан идома диҳанд. 10 дақиқа вақт, албатта вақти зиёдам ҳаст ва барои гем ба натиҷа расидан ин чиз кифоякунанда мебошад. мо борҳо шоҳид шудаем ки дар 10 дақиқа чӣ гуна дар футбол рӯйдодҳои бузург иттифоқ меафтад. муҳим ин аст ки чавре болотар гуфтам равшан ба худ эътимодро гум накунад. амирҷони фаррухзод гузариши ӯ ва довар ишора мекунад ки бояд аз ҷои худ боло шавад. амирҷон аз назди дарвоза акнун тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. маълум буд ки дар ҳамон лаҳзаи қаблӣ вақте амирҷони фаррухзод худро ба замин партофта истодааст аллакай фурсати ба тӯб расидан барои ӯ набуд ва футболбози дигари хатлон имкон дошт ки ин ҳолатро ба осонӣ бартараф кунад. як аксулҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони дастаи хатлон бинандагони арҷманд. нуриддин ҳамроқулов бо тӯб ва акнун аут ба фоидаи дастаи хатлон аст. боз ҳам бубинед аз аут тӯбро ба бозӣ даровардан танҳо ҳуқуқи истисноии фирдавс алиназаров аст дар ҳайати хатлон. маҳз ба ӯ вогузор мекунанд ин масъулиятро. ин дафъа ба таври дигар албатта тӯбро ба бозӣ даровард футболбози мазкур. Жан Гатен хело ҳам хуб ҳаракат кард ва қоидаи бозӣ нисбати ӯ вайрон шуд. хатлон аз нигоҳи тактикӣ хело хуб бозӣ карда истодааст. дар қисми дуюм вақте фишори ҳариф афзуд онҳо барои нигоҳ доштани ҳисоб талош карданд ва аз яке аз камтарин имкониятҳои худ дар аксулҳуҷум истифода карданд. амагӣ то ҳамин лаҳза ду аксулҳуҷуми хуби хатлонро диде ва яке аз онҳо ба гол оварда расонид. инҷо акнун амирҷони фаррухзод қоидаи бозиро бисёр дағал вайрон кард ва бо корти зард ҷазо дода мешавад. ба равшан ҳам зарур аст то дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ боз ҳам дар хатти ҳуҷум ба нишон додани бозӣ каме шояд фарқкунанда талош кунад. вазъияти стандартӣ. инҷо зарбаро мебинем ва тӯб аз майдон берун мешавад. аммо албатта аз нигоҳи аввал чунин намуд ки ин зарба ҳам хело хавфнок аст. Жан Гатен боз қоида вайрон кунӣ. ин дафъа Сафаралӣ Каримов қоидаи бозиро вайрон кард. бале қоида вайронкунӣ ҳаст ва ҷои баҳсу мунозира ҳам надорад ки дар лаҳзаи қаблӣ Сафаралӣ Каримов дар баробари футболбози Ариф қоидаи бозиро вайрон кард. Фирдавс Алиназаров партоби тӯб аз ҷониби ӯ як имконияти дигар ва чӣ тавре мебинед ин вазъиятро акнун дарвозабон бартараф мекунад.
зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи меҳмон. Зурбон Афғонов дар назди тӯб. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ва ин ҳолат толо бартараф шуд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. зуд тӯбро футболбозони Равшан ба бозӣ даровардан. вақт барои онҳо бениҳоят кам аст, аммо инҷо хатоҳои нозарур боис бар он мешавад ки аз имкониятҳои хуби ташкил кардани ҳуҷум онҳо маҳрум шаванд. сарусемагӣ албатта бар зиёни кори дастаи Равшан шуда истодааст. рисоли навбатии тӯб. Кингсли Осей зарбаи задаи ӯ ва садгузории футболбози хатти дифоӣ Хатлон боис бар он шуд ки ин ҳолат бартараф шавад. Холмурод Назаров зуд тӯбро ба бозӣ медарад, аммо дар ҳамин лаҳза оло ишора ба он мешавад ки дарвозабон Куае Готсон каме аз пояш осеб бардоштааст ва ба ӯ ҳам ёрии тиббӣ зарур. то ба охир инҷо Нуриддин Амроқулов албатта талош кард, аммо маълум мешавад ки қоидаи бозӣ маҳз аз сӯи ҳамлагари Хатлон вайрон шуда буд. биёед бори дигар бубинем ин ҳолати ба вуҷуд омадаро ва довар маҷбур шуд дигар бора рафти бозиро манъ кунад. албатта баҳсҳо атрофи чанд лаҳзае ки дар дидори имрӯза буд баъдан идома меёбад, аммо ногуфта намонад ки дастаи Хатлон дар хатти ҳуҷум аз Равшан дида дар бозии имрӯза имкониятҳои беҳтари голзанӣ дошт ва онҳо аз ин фурсатҳои худ истифода карданд. ҳоло ба Равшан вақт аст то ин ки вазъро каме ҳам бошад тағйир диҳад. Каримов дар назди тӯб. партоби тӯб аз ҷониби ӯ. мубориза инҷо идома дорад. зарбаро мебинем ё на? билохира зарбаро ҳам дидем ва инҷо сутуни дарвоза кӯмак мекунад ба футболбозони Хатлон. чӣ гуна хавфнок буд ин ҳуҷум бо иштироки бозигарони мизбон, аммо ин дафъа сутуни дарвоза ба кӯмаки меҳмонон омад. боз як партоби тӯб ва дарвозабон баландтар аз ҳама меҷаҳаду тӯбро ба дасти худ мегирад. бори дигар метавонед бубинед лаҳзаи қаблиро ки чӣ гуна фурсати олӣ буд. зарбаи задаи Холмурод Назаров тӯб ба яке аз футболбозони дастаи Хатлон расида, самти ҳаракати худро тағйир медиҳад ва дар натиҷа ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун мешавад. хело хуб инҷо ҳаракат кард Кингсли Осе. акнун партоби тӯб аз ҷониби Зокир Абдулхайров ва ин вазъият бартараф мешавад. Сафарали Каримов. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ. як имконияти дигар ва ин вазъият ҳоло бартараф нашудааст, аммо акнун дарвозабон тавонист ин ҳолатро рафт намояд. вақтам то рафт кам боқӣ монда истодааст. бинандагони арҷманд ҳисоб бошад 0-2. Равшан Азизов баъд аз он ки мехост пуштноки зада тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кунад муваффақ нашуд, вале дарвозабон ба кӯмаки ӯ омад. тайёр аст бозиро боз ҳам идома диҳад. ҳарчанд чанд лаҳза дар замин хобида буд ӯ ва чунин ба назар мерасид ки боз ҳам мо мумкин табибонро дар майдон бубинем. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Хатлон. акнун ин тағйиротҳо албатта хусусияти тактикӣ доранд, чун сармураббӣ хело хуб медонад ки дар ин гуна лаҳзаҳо барои каме ҳам як нафаси тоза ворид кардан ба бозӣ чунин тағйиротҳо заруранд. аз майдон Нуриддин Амроқулов гирифта шуд ва ба ҷои ӯ футболбози ҷавон
Аминҷон Баротов ба майдон баромад таҳти рақами 73. тағйиротҳои кардаи сармураббии дастаи равшан ҳам дар маҷмӯъ гӯем ҳеҷ натиҷа надод, пас хато нахоҳем кард. ин чиз дар бозии гузаштан бар муқобили душанбе эҳсос шуда буд ки як бора 3 футболбозро дар оғози қисми дуюм иваз карда буд. имрӯз ҳам 4 футболбозро дар оғози қисми дуюм иваз кард, аммо ин тағйиротҳо ҳеҷ самаре надоданд. аксулуҷуми навбатӣ бо иҷрои футболбозони дастаи хатлон, гузариши бисёр ҳам хуб, аммо довар чӣ ишора мекунад? қоидаи бозӣ вайрон шуд аз ҷониби Холмурод Назаров ва корти зард ба дифоъгари мазкур. имрӯз ба гумонам кам футболбозоне монданд дар майдон ки корти зард нагирифта бошанд. Али Назаров зуд зарба мезанад, аммо ин зарбааш баланду ноаниқ аст. хуб 4 дақиқа вақт илова шуд ба хотимаи замони асосии бозии имрӯза. Муродов, паси ӯ Наврӯз Рустамов, зарбаи задаи ин футболбоз ва садгузории футболбозони хатлон боис бар он мешавад ки ин вазъият ҳам рафт шавад. Зокир Абдулхайров, паси ӯ ба охирин дифоъгари дастааш. акнун бо ҳуҷуми навбатии худ албатта футболбозони равшан кӯшиш карда истоданд ки роҳҳои чӣ гуна рахт накардани хатти дифоъи рақибро пайдо кунанд, аммо барояшон ин чиз муяссар намешавад. шурӯъ аз мавсими гузашта мо хеле хуб эҳсос карда будем ки сармураббии дастаи хатлон албатта кӯшиш мекунад хатти дифоъи бисёр мустаҳкамро ба роҳ монад Аслиддин Ҳабибуллоев ва дар мавсими кунунӣ ҳам чунин ҳолат дида мешавад. ҳатто хотиратон бошад дар бозии мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишвар дар финал вақти хатлон бо Истиқлол рӯбарӯ шуд, онҳо 90 дақиқа ба Истиқлол имкони голзаниро надоданд ба дарвозаи худ. ва танҳо дар охир 1-0 даста дучори бохт шуд ки ин бохти воқеан ҳам бисёр аламовар буд барои онҳо. Амирҷони Фаррухзод, партоби навбатии тӯб ба сӯи ӯ, ҳуҷум идома меёбад ва довар акнун ишора карда истодааст ки тӯб ба дасти футболбози равшан расидааст, аз ин хотир рафти бозӣ манъ карда мешавад. ба дасти Анвар Муродов тӯб расидааст. бо дар назар дошти натиҷае ки ҳоло мо шумо дида истодаем, албатта он гӯем ташвише ки мухлисону коршиносон аз ҳунарнамоии равшан дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё доштанд воқеан ҳам заминаи гӯем воқеӣ дорад. ба он хотире ки бозиҳои равшан дар лигаи олӣ махсусан дар 6 давре ки мо шумо онро таваҷҷӯҳ шудем чандон қобили ситоиш нест. ва шояд дар марҳилаи тайёрии ситоди мураббиён аз болои хатоҳо ва камбудиҳои буда корро давом диҳанд ва барои иштироки бо муваффақияти равшан кӯшиш кунанд. инҷо як имконияти олӣ ва ҳамин тавр ҳисоб 1-2 мешавад. бинандагони арҷманд танҳо дар дақиқаи 93-уми рақобат равшан тавонист голи аввалро ба ҳадаф расонад ва ҳоло онҳо умеде доранд барои наҷот додани дидори имрӯза. Эфа Кингсли Осей дар дохили ҷаримагоҳ тавонист аз фурсати муносиб истифода барад ва ҳамин тавр ҳисоб бубинед тағйир меёбад. инҷо беаҳамиятии хушбахт миров албатта таъсири худро расонид ва тӯб аз болои сари ӯ гузашта омад ба назди футболбози ҳариф ки ба осонӣ Эфа Кингсли Осей аз ин истифода бурд. гап дар сери ин аст ки акнун вақт кам боқӣ монд барои равшан. бозигарони хатлон дар чунин мавридҳо ҳатман кӯшиш мекунанд то тӯбро ҳар қадар ҳам бошад дуртар аз назди дарвозаи худ равон кунанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Жан Гатен боз чанд сонияи дигар албатта кӯшиш мекунад ба футболбозони ҳариф халал расонида бо ин роҳ
сонияҳои пурқиматеро ба нафи ҳамдастояш бурд кунад. ва дар ҳамин гуна лаҳзаҳо акнун садои иштаки довари марказ ҳам баланд мешавад ки он аз анҷоми рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои Равшан ва Хатлон барои мо шумо дарак дода истодааст. дерби аввалини Хатлон замин дар мавсими кунунӣ бо иштироки дастаҳои асосии вилояти аз ҳама сер нуфуси Тоҷикистон бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи дастаи Хатлон ҷамъбаст мешавад. тими шаҳри Бохтар дар баробари Равшан аз Кӯлоб дар сафар 2-1 ғалаба кард. ҳарчанд бозӣ барои футболбозони ҳар ду даста бениҳоят мушкил буд, вале Хатлон тавонист аз имкониятҳои доштааш беҳтару хубтар истифода барад ва дар натиҷа махсусан ҳамин аутҳое ки партоб карда шуда аз ҷониби Фирдавс Алиназаров хело олӣ буданд. Нуриддин Амроқулов ва ҳамчунин Тоирҷон Тағоизода аз ҳайати ин даста гол заданд ва голи футболбози ин дастаи Равшан бошад ба номи футболбози ин даста дар хати ҳуҷум ки дар қисми дуюм вориди майдон шуд. Эфа Кингсли Осе навишта шуд. Бо ҳамин бинандагони арҷманд мо ба гузориши мустақими худ аз ҷараёни рақобати имрӯза нуқта мегузорем то дидорҳои дигар. сеҳатманду пирӯз бошед ва тамошои футболро албатта фаромӯш накунед. Хайр.